сархати хабарҳо. Дар Тоҷикистон расман лимити барқ шурӯъ шуд. боздошти зани 33 сола дар Варзо бо гумони суиқасд ба ҳамсараш. Як донишҷӯи донишгоҳи тиҷорат муаллимро латукуб кардааст. дар Хатлон ҷавоне барои паҳн кардани аксҳо ва наворҳои бадномкунанда як духтар боздошт шуд ва ба музояда гузоштани чойхонаи Харбуза дар Ҳисор. дуруд бинандагони азиз, дар нашри навбатии барномаи навиди 7 рӯз аз студияи ОРТЖ муҳимтарин хабару рӯйдодҳои ҳафтаи охирро манзури шумо мегардонем. Идибеки Саид ҳастам ва шуморо дар ин барнома ҳамроҳӣ мекунам. шурӯъ аз 22 сентябр дар кишвар лимити барқ ҷорӣ шуд. дар ин бора барқи тоҷик рӯзи 21 сентябр бо нашри як муроҷиатнома хабар дод. гуфта мешавад ки мутахассисони соҳа соли ҷорӣ норасоии мавсими нерӯи барқ дар ҳаҷми беш аз 1 миллиард киловаттсоатро пешгӯӣ кардаанд. таҷрибаи солҳои қаблӣ нишон медиҳад ки барои таъмини сифатноки барқ дар мавсими сармо ҷорӣ кардани маҳдудият дар давраи нисбатан гарм будани ҳаво барои аҳолӣ мушкилоти зиёд намеорад. бинобар ин шурӯъ аз 22 сентябри соли 2024 дар ҳолатҳои зарурӣ дар таъмини нерӯи барқ маҳдудият ҷорӣ карда мешавад, омадааст дар муроҷиатномаи барқи тоҷик. норасоии мавсими нерӯи барқро ин ширкат ба зиёд шудани талаботи аҳолӣ ва соҳаҳои иҷтимоиву иқтисодии мамлакат рабт медиҳад. барқи тоҷик аз шаҳрвандони кишвар хоҳиш мекунад ки ба давраи зимистон омодагӣ ҳамаҷониба бинанд ва дар мавсими тирамоҳу зимистон нерӯи барқро сарфакорона истифода намоянд. қаблан Абдуллоҳ Қурбонзода, муовини раиси ширкати барқи тоҷик гуфта буд, то нерӯгоҳи Роғун пурра сохта нашавад, лимит аз байн намеравад. Далер Ҷумъа, вазири энергетика ва захираи оби Тоҷикистон низ охири моҳи июли соли равон гуфт, дар баробари истифодаи имкониятҳо сокинон ангишт захира намоянд. мақомот сабаби тавлиди ками нерӯи барқро ба тағйирёбии иқлим ва коҳиш ёфтани резиши об ба рудхонаи вахш медонанд. дар ноҳияи Варзоб зани 33 сола модари 4 фарзанд ба он гумон бармешавад ки шавҳари худро аз рашк бо корд захмӣ намудааст. дар ин бора вазорати корҳои дохилӣ дар барномаи милитсия хабар медиҳад гузориш дод. гумонбаршаванда Сафарии Лутфия 28 август аз ҳиссиёти рашк ва нобоварӣ нисбати шавҳараш Фирӯзҷон Бердиев аввал бо бензин маблағҳои дар сандуқи оҳанин бударо оташ зада ба телефони мобилаш сабт намудааст, гуфта мешавад дар гузориш. сипас байни онҳо муноқиша ба вуҷуд омадааст ва Лутфия бо корд чанд зарба ба бадани шавҳараш задааст. наздикони Бердиев аз ҳодиса огоҳ гардида ӯро бо ҷароҳатҳои вазнини ҷисмонӣ дар беморхона бистарӣ карданд. аз рӯи ин ҳодиса нисбати Сафарии Лутфия тибқи моддаи 32-104 кодекси ҷиноятӣ суиқасд ба однамкушӣ парвандаи ҷиноятӣ боз гардида тафтишот аз ҷониби прокуратураи ноҳияи Варзоб идома дорад. тибқи ин модда гумонбарро аз 8 то 15 соли зиндон таҳдид мекунад. як донишҷӯи донишгоҳи тиҷоратӣ барои латукуби омӯзгор дастгир шуд. донишҷӯи курси дуюми донишгоҳи давлатии тиҷорати Тоҷикистон Назаров Беҳзод, сокини 22-солаи Душанбе, барои содир намудани ҷинояти авбошӣ дастгир карда шуд. ба иттилои раисати вазорати корҳои дохилӣ дар Душанбе номбурда санаи 19 сентябри соли ҷорӣ дар дохили синфхонаи донишгоҳи мазкур омӯзгори фанни этика ва эстетика Султонов Тоҳирро дашном дода латукуб кардааст. гуфта мешавад ҳодисаи мазкур мавриди тафтишоти пешакӣ қарор дорад. дар вилояти Хатлон ҷавоне барои таҳқир ва нашри аксу видеоҳои бадномкунанда як духтар ба муддати 5 рӯз ҷазои ҳабси маъмурӣ гирифт. хабар медиҳад раисати вазорати корҳои дохилӣ дар ин вилоят. гуфта мешавад ки сокини 20-солаи шаҳри Бохтар аз паҳн шудани маводи бадахлоқона нисбати ӯ ба мақомоти ҳифзи ҳуқуқ шикоят кардааст. пас аз ин кормандони раисати вазорати корҳои дохилӣ дар вилояти Хатлон чорабиниҳои оперативӣ ҷустуҷӯӣ гузаронидаанд. дар натиҷа Ҳайдаров, сокини 20-солаи шаҳри Бохтар боздошт шудааст. маълум шуд ки ӯ аз рашк духтарро ба навор ва акс гирифта, сипас баъзе аз инҳоро бе иҷозати ӯ дар Инстаграм паҳн кардааст. дар асоси далелҳои ҷамъоваришуда парвандаи маъмурӣ оғоз карда шуда, суд Ҳайдаровро ба 5 рӯзи ҳабс маҳкум кардааст. дар Тоҷикистон чойхонаи машҳури Харбуза ба музояда гузошта шуд. чойхонаи машҳури миллии Харбуза дар шаҳри Ҳисор ба музояда гузошта шудааст. хабар медиҳад Кумитаи давлатии сармоягузории Тоҷикистон. қаблан ин чойхона хусусӣ буд, аммо аз ҳисоби қарзи Агроинвестбонк ба ҳисоби давлат гузаронида шуд. тибқи маълумоти Кумитаи давлатии сармоягузорӣ ва идораи амвори давлатӣ, арзиши чойхона 35 миллион сомонӣ, беш аз 3 миллион доллар мебошад. музояда 29 сентябри соли равон баргузор мешавад. чойхона ки 43 метр баландӣ ва беш аз 100 метр дарозӣ дорад, соли 2015 ба ифтихори 3000-солагии Ҳисор сохта шудааст. соҳибони он ваъда дода буданд ки қариб 100 нафарро бо ҷои кори доимӣ таъмин хоҳанд кард, аммо пас аз 3 моҳ иншоот баста шуда буд.
бинандаи азиз, ин барномаи навиди 7 рӯз буд. муҳимтарин хабарҳои тоҷикистонро бо сарфи ками вақт аз сомонаи мо ёртиҷӣ ва саҳифаҳои он дар Telegram, Instagram, Facebook, YouTube, TikTok, ВКонтакте пайгирӣ намоед. хайр.